ҳикояи тарбиявӣ бо падар мадоро кунед. мард назди олиме аз падараш шикоят кард ва гуфт: падарам маро бисёр асабӣ мекунад, пир шудааст ва аз ман мехоҳад як рӯз дар замин гандум бикорам ва рӯзи дигар пунба, ва худ низ чӣ хостанашро намедонад. маро бо ин рафторҳояш хаста кардааст. бигӯ бо ӯ чӣ кунам? олим гуфт: бо ӯ бисоз. гуфт: наметавонам. олим пурсид: оё фарзанди кӯчаке дар хона дорӣ? гуфт: бале, дорам. олим гуфт: агар рӯзе он фарзандат девори хонаатро хароб кунад, оё ӯро мезанӣ? гуфт: на, чун тақозои синну солаш чунин аст. пурсид: оё ӯро насиҳат мекунӣ? гуфт: на, чун фаҳмаш қабул намекунад. олим гуфт: медонӣ барои чӣ бо фарзандат чунин рафтор мекунӣ? чун ту даврони кӯдакиро тай кардаӣ ва медонӣ ки кӯдакӣ чист, аммо чун ба синни пирӣ нарасидаӣ ва таҷрибааш накардаӣ, ҳаргиз наметавонӣ тақозои як пирро дарк намоӣ. дар пирӣ одам зудранҷ, асабӣ ва гӯшанишин мешавад ва эҳсоси нотавонӣ мекунад. пас эй фарзанд, бирав бо падарат мадоро кун ки тақозои пирӣ ҷуз ин нест